ба иттилои масъулони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои шаҳри турсунзода имсол дар ҳудуди шаҳру ҷамоатҳо таъмиру азнавсозии зиёда аз 100 километр роҳ иҷро гардидааст. хушбахтона соҳибкорон низ барои ободу зебо намудани маҳалли зисташон саҳм мегузоранд. аммо дар баъзе мавзеъҳое ки рафтуои мошинҳо зиёд аст, таъмири охирини роҳро сокинон ёд надоранд. масалан, роҳи даромади 4 бозори марказӣ ва яклухфурӯшӣ, роҳи даромади шабакаҳои барқи турсунзода ки халидорону савдогарон ва мошинҳои гаронвазн аз ҳамин роҳ истифода мебаранд, солҳост ки таъмирталаб асту масъулин барои таъмири он то ҳанӯз нақшаи муайян надоранд. барои чӣ намешавад? се бузург ҳамиҷода горсвета якташ ҳам раисван тамизгарам мерам. охирон бор ёд надорад ки асфалт на ба диҷа асфалт набуда 25 сол ман надидам асфалт. ман бозори сомон бозора бинед шаҳри душанбея бозори мисол ба талабот ҷавоб мегуфта ки ҷо ҳаст ягон хас намебинед дар замин. мисол мақсад ҷои почаи мо бояд симент боша, ободӣ боша, роҳи чал набоша. шароит ака ай маҷбурия хуба маҷбур кишидӣ ва савдо кардан мегирӣ. масъулини муассисаи роҳсозии шаҳри турсунзода вайроншавии ин роҳро дар рафтуои зиёди мошинҳои гаронвазн мебинад, чунки имрӯзҳо аз ин роҳ 4 бозори калони марказӣ истифода мебаранду аммо дар таъмири он парвое надоранд. ҳолон ки имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори мамлакат соҳибкорони ватандӯст барои ободонии роҳҳои маҳаллашон саҳмҳои беназир мегузоранд. танҳо аз ҷониби масъулини шабакаҳои барқи турсунзода каму беш қуму шағал дар баъзе мавзеъҳои роҳ рехта шудаасту халос. чаро бозорҳои шахсие ки дар як рӯз даромади ҳазорҳо сомониро дораду фикри таъмири роҳро намекунад? ба посухи ин масъала ягон роҳбари бозорҳоро дар ҷустуҷӯӣ наёфтем. шояд баъд аз пахши ин гузориш масъулин пайдо шуда аз паи фикри ин муаммо мешуда бошанд. ҳамин роҳ имрӯз дар ҳолати ягон боришоти борон шавад чӣ мешавад? роҳ тар мешавад, почо тар мешавад, халқ азоб мекашад, почаш тарси истода наметавад, бозор мегреза, дигар давлат мерай бозорам медрой мисол поча тар намешавад. ҳамин масъаларо мо дар нишасти матбуотӣ аз раиси шаҳри турсунзода пурсон гаштем. дар ҷавоб роҳбарият қайд намуд ки таъмири роҳи даромадгоҳи бозор бар души шабакаҳои барқи турсунзода ва 4 бозори хусусӣ аст. супориш гирифтанд бояд имрӯз фардо таъмир карда шавад. оиди роҳе ки ба бозори марказӣ моро пайваст мекунанд он нақша чорабинӣ дорем ки ин роҳро ба муҳлати муайян моҳои июн таъмири ҷорӣ кунем. хулас то чӣ андоза масъулони шаҳри турсунзода ташаббусро ба даст мегиранду ин мушкилиро бартараф мекунанд, фақат вақт нишон хоҳад дод. гузориши хуршед ҳалимов, соҳибнур абдурасулов, фирӯз мирзоев аз шаҳри турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.